Салому алейкум. Дар ин видео тарзи иваз намудани забони телефонро аз русӣ ба англисӣ ва ё баръакс аз англисӣ ба русӣ нишон медиҳем. Шояд ки ба ягон нафаре ин видео кӯмак расонад. Барои ин ворид мешавем ба танзими настройкаҳои телефон. аз ин ҷо ба мо зарур аст язик иврӣ. Дар баъзе телефонҳо язик ҷудогона нависонда шудааст, яъне забон. Дар баъзе телефонҳо фақат забон ва вақт, яъне ки язик ивриме дар якҷо нависонда шудааст. Марҳамат. Ба қисмати система язик иввод тамошо мекунем. Аз ҳама боло нависонда шудааст русский, яъне ки забони телефони мо айни ҳол русӣ аст. Ман ба шумо маслиҳат медодам ки бо ин қисмат телефон бисёр эҳтиёткор бошед, чунки агар шумо нохост ягон забонеро интихоб намоед ки он тарҷумааш мушкил бошад, барои барқарор кардан ба забони пештара хеле душвориҳо ба пеш меояд. Аз ин лиҳоз ман яке аз забонҳои ба бештари моҳфаҳмо забони англисиро интихоб мекунам, то ин ки баръакс баргардондани он барои ҳар яки шумо дар оянда низ осон бошад. Масалан, интихоб мекунем забони англисӣ United States, English United States, яъне ки забони англисӣ Иёлоти Муттаҳидаи Амрико интихоб кардем. Мана дар боло мебинем Languages and Input, яъне ки забон ва клавиатура, яъне ки воридоти он ва телефони мо. Аз ин ҷо маълум мешавад ки пурра забонаш забони англисӣ шуд. Ҳатто тӯмаи зангзаниву меню ҳамаи он ба забони англисӣ аст. Акнун корро баръакс мекунем, яъне ки телефоне ки он забонаш англисӣ аст, мо онро забонашро русӣ менамоем. Марҳамат. Аз ин ҷо медароем ба меню настройкаҳо. Дар бештари телефонҳо ман одрас мекунам ки тугмаи настройкаҳо дар ҳамин боло ба таври аломат, яъне аломати настройка нишон дода шудааст. Медорем ба настройка. Дубора медорем ба қисмати поён Languages and Input. Манам барои бештар кардан аз ҳама боло language, яъне ки забон интихоб менамоем. Мана забони русӣ аз ҳама боло монда шудааст, хушбахтона барои бештари мо. Тамом. Ҳама акнун забони телефон дубора ба забони русӣ гардонда шуд. Пас аз иваз намудани забон, аз ҷумла аз забони англисӣ ба забони русӣ, ба телефони мо зарур мешавад ки баъзе аз калимаҳоро тарҷумаашонро, мафҳумашонро аз интернет дастрасӣ намояд. Агар шумо дар ҳамин ҳол интернет дошта бошед, имкон аст ки баъзе аз мегабайтҳои шумо сарфа шавад. Ин дар бештари ҳол барои телефон чизи зарури аст. Ман мебинем ки ин ҷо худи телефон нишон дода шудааст ки яъне ки гирифтани маълумотҳо рафта истодааст. Агар интернет фаъол мебуд, ҳамин ҳол якчанд маълумотҳо аз шабакаи ҷаҳонии интернет ба телефони мо гирифта мешуд. ҳамин буд мухтасари тарзи иваз намудани забони телефон аз русӣ ба англисӣ ва аз англисӣ ба русӣ барои баъзеи нафароне ки метавонист кӯмак расонад. Ташаккур. Агар видео маъқул бошад, метавонед дигар видеоҳоро дар ҳамин серияи видеоҳо аз тарафи дасти рост тамошо намоед. Мо тахминан 10-12 видео боид ба тарзи идоракунии телефон, тарзи баъзе маълумотҳо, баъзе кодҳо сабт меорем. Аз ин ҷо метавонед онҳоро дастрасӣ намоед. Ташаккур. Агар ин видео ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман он видеоро тамошо кунед. Агар саволҳо бошад, дар комментария нависонед, ба онҳо ҳатман ҷавоб медиҳем.